шаҳри душанбе аз гузашта то имрӯз куллан тағйир ёфтааст ва ҳоло симои зоҳирии пойтахти азизи мо васф нашаванда аст. Ин гуфтаҳоро намоиши ҷашнӣ дар осорхонаи миллӣ бахшида ба рӯзи пойтахт тасдиқ мекунад. шаҳри душанбе аз дирӯз то имрӯз ҳамин гуна ном дорад намоише ки дар вазъияти тантанавӣ дар осорхонаи миллӣ ифтитоҳ гардид. дар чорабини намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, вазорати фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон ва як қатор муассисаҳои илмӣ фарҳангии кишвар иштирок намуданд. дар маросими ифтитоҳии намоиш нотиқон иброз намуданд ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пойтахти тоҷикистон шаҳри душанберо оинаи таъриху зиндагии миллати тоҷик ва давлати тоҷикон номиданд ва ин бесабаб нест, зеро шаҳри душанбе аз қадимулайём макони зисти мардуми ориёи нажод маҳсуб меёфт. ҳанӯз 5-6 ҳазор сол қабл аз ин инсоният ин сарзамини зебоманзарро қароргоҳ ё ҷои истиқомати худ қарор дода буд. имрӯз бошад шаҳри душанбе дар ҳама самту соҳаҳо бо суръати баланд рушд намуда ба яке аз шаҳрҳои зеботарини дунё табдил ёфтааст. дар намоиши ҷашнӣ аз фонди осорхонаи миллӣ 110 адад ашёи осорхонавӣ ба намоиш гузошта шуданд ки онҳо гузаштаи кӯҳан ва пурифтихори шаҳри душанберо дар масири таърих инъикос менамоянд. дар намоиши мазкур нахуст ашёи таърихӣ, бозёфтҳои бостоншиносӣ ба тозагӣ кашф намудаи бостоншиносони осорхонаи миллӣ ва сиккаҳо ба намоиш гузошта шуданд. тавре маълум гардид дар мавсими бостоншиносии соли 2023 аз ҷониби бостоншиносони осорхонаи миллӣ дар самти шимоли маҳаллаи маърифат мавзеи бостонии тахти шоҳӣ муайян ва кашф гардид. аз ин мавзеъ теъдоди зиёди боқимондаҳои зарфҳои хоҷагидорӣ, деворҳои иншоот ва оташдонҳоро кашф намуданд ки он далели дар тӯли асрҳои биринҷ, ҳахоманишӣ ва кушонӣ мавзеи зисти доимии ниёгон мебошад. дар қисмати дигари намоиш мусаввараҳои дар солҳои шӯравӣ ва даврони истиқлол офаридаи рассомони машҳури ҷумҳурӣ ва ҷоизадорони озмунҳои байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ пешниҳод шуданд ки дар эҷодиёташон зебоӣ ва давраҳои рушди шаҳри душанберо инъикос намуданд. солҳои охир дар шаҳри душанбе сохтмони манзил, меҳмонхонаҳо ва иншооти иҷтимоию фарҳангӣ бо маром идома дорад. лоиҳаҳои ангоравии иморатсозӣ дар ҳудуди шаҳри душанбе қисмати дигари намоиши мазкурро ташкил медиҳад ки тавассути ашёи осорхонавӣ инъикос ёфтаанд. намоиши шаҳри душанбе аз дирӯз то имрӯз то 25 апрел идома меёбад.